مسلم است که رشد و فعالیت باثبات همه بخش‌های хоҷагии халқи кишвар аз нерӯи барқ вобастагии калон дорад. президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон борҳо дар баромадҳои худ изҳор менамоянд ки рушди муназзами иқтисодиёти кишвар бе истиқлолияти энергетикӣ ва таъмини пурраи ҳамаи соҳаҳо бо нерӯи барқ ғайриимкон аст. барои истифодаи имкониятҳои берунӣ дар самти рушди энергетика ки яке аз заминаҳои асосии рушди иқтисодиёти кишвар дониста мешавад, бояд саъю талош намуд. аз замони истиқлолияти комили сиёсию ҳуқуқӣ ба даст овардан тоҷикистон баҳри беҳтару хубтар кардани сатҳи зиндагии мардум чораҳои муассирро рӯи кор овард ва яке аз ҳадафҳои асосии давлат дар ин самт ин расидан ба истиқлолияти энергетикӣ ба ҳисоб меравад ва вобаста ба татбиқи ин амал аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон як силсила барномаҳо ва стратегияҳо қабул карда шуд ва имрӯз ҳам ба баҳри расидан ба истиқлолияти энергетикӣ дар ҷумҳурии тоҷикистон ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон пайваста кӯшиш карда истодааст ки нерӯгоҳҳои обии барқӣ зиёд карда шавад. Бадин васила Тоҷикистон ба истиқлолияти энергетикӣ расад, чунки албатта энергетика ё худ қувваи барқ яке аз асоси иқтисодиёти давлат, яке аз асосҳои пешрафти давлатро нишон медиҳад. таи солҳои соҳибистиқлолӣ ҳукумати мамлакат барои зиёд кардани иқтидори истеҳсолии нерӯи барқ, мустаҳкам сохтани инфраструктураи низоми энергетикӣ, сарфаҷӯӣ ва истифодаи самараноки нерӯи барқ 36 лоиҳаи сармоягузории давлатиро ба маблағи 89 миллиард сомонӣ амалӣ намудааст, ки барои сарфаҷӯӣ ва ноил шудан ба нишондиҳандаҳои баланди энергетикӣ маҳсуб мегардад. имрӯзҳо бо дастгириҳои пайвастаи ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон баҳри самаранок истифода бурдани нерӯи барқ тадбирҳои судманд андешида мешавад ва мо кормандони шабакаҳои барқи ноҳияи кушониён он ҳама иқдомҳое ки аз ҷониби ҳукумати мамлакат дастур дода мешавад сармашқи кори худ намуда барои сокинон барқи хушсифатро таъмин менамоем. ёдовар бояд шуд ки бо мақсади пешгирӣ аз талафоти нерӯи барқ ва самараноку оқилона истифода бурдани он 15 апрели соли 2025 президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба қонунҳое ки маҷлиси намояндагон ва маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон қабул ва ҷонибдорӣ намуданд имзо гузоштанд. яке аз ин қонунҳо қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи ворид намудани иловаҳо ба кодекси ҷиноятии ҷумҳурии тоҷикистон мебошад. дар самти оқилонаву самаранок истифода бурдани нерӯи барқ сокинонро зарур меояд ки дар ин радиф ҳамаҷониба андеша намуда дар самти расидан ба истиқлолияти энергетикӣ дар кишвар бетараф набошанд.